Муслима Алишерзода хонандаи синфи 11 муассисаи таҳсилоти умумии ғайридавлатии Паймон мебошад. Ӯ иштирокчии чорабинӣ бахшида ба 125-солагии шоир ва нависандаи барҷастаи рус Сергей Есенин мебошад. Дар ин чорабинӣ ӯ на танҳо иштирок, балки баромад кард. Мне очень понравилось. Он великий русский писатель, и одно его стихотворение «Русь». Мне понравилось это стихотворение. Я покинул родимый дом, голубую оставил Русь. В 3 звезды березняк над прудом теплит матери старую грусть. Золотую лягушкой луна распросталась на тихой воде, словно яблони цвет седина у отца пролилась в бороде. хонандагони муассисаи мазкур бо роҳбарии устоди фанни забони русӣ аз бузургдошти шоир ва нависандаи рус ёд карданд. Дар ҳафтаи чорабинӣ аз ҳаёту фаъолияти Сергей Есенин ба аҳли Толор маълумот дода шуд. Ба хотири пурра сохтан ва тасаввур намудани шарҳи ҳоли шоир, лаҳзаҳои ҳаёту фаъолияти ин нависанда ва шоири бузурги рус ба саҳна гузошта шуд. Я вернусь, когда раскинет ветви по-весеннему наш белый сад. Только ты меня уж на рассвете не буди, как 8 лет назад. Это такие писатели, которые прославили литературу на весь мир. Его имя можно поставить наряду с Пушкиным. Мы решили, что такого писателя надо обязательно вспомнить, потому что они тоже многое сделали для нас, для мира. Вот. И чтобы ученики знали, что есть такие писатели, и никогда не забывали. хондани шеър аз ашъори шоир ва нависанда Сергей Есенин намоиши рақс аз ҷониби хонандагони муассисаи ғайридавлатии Паймон ба чорабинӣ ҳусни дегар бахшид. Дар интиҳои чорабинӣ Абдуҷаббор Ғанизода, директори муассисаи таҳсилоти умумии ғайридавлатии Паймон, суханронӣ намуда ба иштирокчиёни чорабинӣ изҳори миннатдорӣ намуд. бузургдошти шоирону нависандагон ва таҷлили санаҳои таърихӣ баргузории чорабиниҳои фарҳангӣ дар ин муассиса ба ҳукми анъана даромад. моҳ доир гардид. дар чорабинӣ хонандагони синфҳои ибтидоӣ ширкат доштанд. Шукрия Зикирова хонандаи синфи сеи ҳамин мактаб буда нақши тирамоҳи Зарнисорро иҷро кард. аз кӯҳҳои сарбаланду осмонбӯз ба диёри тоҷикон омадам, бо домани пурнеъмату дилафрӯз ба диёри меҳмоннавоз омадам. дар ҳафтаи чорабинӣ намоиши бобо ва шалғам аз ҷониби хонандагон иҷро карда шуд. инчунин қироати шеъру суруд дар васфи тирамоҳ маҳфилро рангоранг сохт. чорабинӣ бо 2 забон тоҷикӣ ва русӣ баргузор гардид. гуфта шуд, ки гузарондани чунин чорабиниҳо кӯдаконро аз хурдӣ водор месозад дар баробари забони давлатӣ забонҳои хориҷиро низ омӯзанд. ҳамчунин намоиши дастаронҷи деҳқон низ дар ҳар гӯшаи Толор дида мешуд. дар имрӯза чорабинӣ инчунин хонандагони синфҳои ибтидоӣ аз неъматҳои табиат ҳар гуна ашёҳоро омода намуда ҳамроҳи падару модарон омӯзгорони худ дар имрӯза намоиш ҷой доданд. ҳадафи баргузории чорабинии тирамоҳи Заринро Моҳрӯ Баҳодурова, муовини директор оид ба синфҳои ибтидоӣ, тарбияи кӯдакон дар роҳияи зебопарастӣ арзёбӣ намуд. гузориши Саид Мухторов, Саид Анвар барои барномаи иттилоотии Хабар.